ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Оиди ҳами бассейнчиҳо бисёри бад президент ин аст суроға духтаракҳои хушрӯ. Гуфтем напротив шашум дарвоза, хулоса аз тарафи пажарка худаш шашум дарвоза меравем ҳозир дохили мағоза. Меравем дӯстони азиз дохили мағоза. Дар инҷа тамоми намуди бассейн размерҳои аз майда то размерҳои одамои калона доранд. подписчикои азиз, дӯстони азиз, нигоҳ кунем, бисёриятон ҳами баллонҳоро мепурсидем, духтари бачагӣ любой размер доранд. Аз кӯдакои яксола мешавад, аз кӯдакои яксола то кӯдакои калона размер ҳаст. Нарх ай 10 сомон то 35-40 сомон ай. Ина касаи доставка дар кора, доставка низ ҳамчунин доранд. дӯстони азиз, дӯстони азиз, нигоҳ кунем, ина барои кӯдакҳое ки майдакан обоз карда наметавонанд, баллонҳо бо ин хеле дуруншон защита дорад. 20 сомон ай. ишам ҳамин нархая 20 сомон ай бо намудош бисёр ай. Баъд бисёриятон насос мепурсен. дӯстони азиз, насоси фурӯшӣ низ ҳамчунин доранд. дӯстони азиз, баъд анамихали матрасико барои об ҳастай, барои одамои калон аз 75 сомон то 110-120 сомон ҳастай. доставка дохили шаҳр пулаки ай. ина касада дар кора алакай сезони обози ай. бисёриятон анамихали матрасико мепурсен. мувофиқи талаби шумо то дӯстони азиз, аз бозори Корвон шашум дарвоза. ҷои ки ном бигем, ном қатӣ мекунанд. ҷои акай Комрон намехед напротив шашум дарвоза, дар омадгоҳи шашум дарвоза. дӯстони азиз, баъд ана хели чӣ меган жилета ҳам хели нам бадай 10 сомон 20 сомон рангош ҳастай. иноам барои бехатарии кӯдакоай. ина каса доставка дар кор боша, аз ино низ доставка доранд. ҳай бо иёро нишон додем аму баллонҳои размерои одамои калон ҳам ҳастанд. одамое ки шино карда наметавонанд ё ин ки дар обои чуқур обозӣ мекунанд, барои уно амхали баллонҳо ҳастай то 40 сомон нархи навошонай. дӯстони азиз, дӯстони азиз, медонед чӣ тон ёфтам? На матрасник барои хона. касе ки мехоҳад мисол як хел сезонҳо диванда хоб рафтан намешавад ё ки ягон ҷо меҳмонӣ меравад, ана мехели на матрасникҳо ҳай ё материали болошон ваяй замшай мақсад танаро намехӯрад, ягон чӣ намешавад. як одама 120 сомон, ду одама 220 сомон. суроғаро мефаҳмонем. бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза. ами шашум дарвоза кати медурен рост ба ростон кӯчаи ями бай фурӯшон мешавад. басин фурӯшон ва намехели матрасник фурӯшон мешавад. ҷои акай Комрон биген нишон мечад 120-220 сомон. нарх наво бе ҳади бад дастрас бовар кунед. ҳамин матрасникҳоро бисёри подписчикҳо мепурсиданд. ира мекушои хулоса ба ҳазур ҷои хобтон тайёрай. дигар ҳоҷат ба курпаву курпача нест. ира бо сус кардан метонед. дар кор бошад ваям дора насосҳои фурӯшӣ ҳам дора. насосо барои хитон, барои на танҳо барои як бор дам кардан, барои дигар вақтонам дар кор мешавад. метонед ваям харед. насосам аз ин мағоза харидорӣ намоед. дӯстони азиз, ино ё ки барои ягон дача мерен ё ки ягон пикник мерен, ёра метонем барои хатитон дам кунем ба ҳазур истироҳат карда аз ҷои истироҳатон боз баргардед ба хона. дӯстони азиз, ина бассейнои майдаҳак дар кор боша. агар иҷода ҳастай ина майдаҳака дидем 40 сомон 60 сомон 80 сомон. дар ҷа се нархай. ҳозир бо давом дора видеомо то охирша тамошо кунем. дӯстони азиз, ана ин хели бассейнчиҳо ҳастай ай 250 сомон то 450 размерош да вобаста. нигоҳ кунед як и чихе установка мекунем. таге установкаша нишон дода гибде. дӯстони азиз, ина касада дар кора марҳаматчунан ки гуфтем насос доранд. дӯстони азиз, баъд гарантияй мақсад эҳтиёт ҳам мекунем, ягон чӣ намешаванд. метонем ба ҳазур нами сезони тобистонида обозӣ кунем. бозори Корвон дарвозаи пажарка. аз тарафи пажарка то шашум дарвоза ҷои акай Комрон ай. дӯстони азиз, анаиҷара дидагин ё нархошон сар мешавад аз 75 сомон то 750 то 450 сомон ай. дӯстони азиз, баъд намудошон бо беҳад бисёр ай. ватсапшонда нависем ё ки инстаграмшон сафтри мондан дар омада обуна шавед. метонед заказ кунед. доставка доранд то 23000 сомон ай. анами намуд ё то хели ай ё то 750 ё 450 то 450. хай биё давом метем. видеоро қад намекунем бо ҷои дигар нархо будай. чизе ки видео кардаги нести. каркаснои будаена. каркаснои доштанд. дӯстони азиз, то нархи 23000 сомона доставка установка мекунанд. ай 700 сомон то 23000 сомон ана ёбдай. дӯстони азиз, ями пеш нишон метим ябор бинен. хай ира медонед кай мефаҳмен чӣ хеле роҳат мекунед. ира хонатон мебарен, доставкатон мекунанд, установка мекунанд, метиҳанд обозӣ мекунед. мефаҳмен ки чӣ қадр зур будаге. нархиш палаткашон ғавз ай. палаткашон ғавз буда. дӯстони азиз, се қабат буда. дӯстони азиз, яъне оба намебурад, таҳ намегузаронад, ягон чӣ намешаванд. бозори Корвон аз тарафи пажарка шашум дарвоза ҷои акай Комрон. инамҷа шашум дарвоза дидем. дӯстони азиз, мана хулос ҷошон беҳад ҷои осонёб.